як масъули шӯъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар Қирғизистон бо иттиҳоми додани шиноснома ба Низомхон Ҷӯраев боздошт шудааст. Ба маълумоти Вазорати корҳои дохилии Қирғизистон, ин мақомдор соли 2014 шиносномаи намунаи соли 2004-ро барои як шаҳрванди ҷумҳурии Қирғизистон додааст. Ба қавли онҳо баъдан ин шиноснома аз тарафи Низомхон Ҷӯраев, тоҷири саратманди тоҷик, истифода гардидааст. Низомхон Ҷӯраев дар Тоҷикистон ба ҷиноятҳои иқтисодӣ, аз ҷумла дуздии маблағҳои давлатӣ муттаҳам аст. Ҷӯраев соли 2014 дар ҳоле ки таҳти назорат буд ва бояд ба додгоҳи олии Тоҷикистон ҳозир мешуд, ғайб зад. бармегардем ба Тоҷикистон. Ҳар сол бо шурӯи гармиҳои тобистон Кумитаи ҳолатҳои изтирории кишвар дар бораи ғарқшавии сокинон дар кӯлу рудҳо хабар медиҳанд. Риоя накардани қоидаҳои бехатарии шиноварӣ ва ё интихоби рудҳои мамнӯъ барои обозӣ ҳамчун сабаби асосии ҳалокати нафарони зиёд маънӣ дод мешавад. Аммо мусоҳибони ҳамкорони мо дар Душанбе мегӯянд, онҳо аз ночорӣ дар дарёҳои пуртуғён маҳорати обозии худро месанҷанд. раҳматулло дар ин рӯзҳои